мақомоти вазорати умури хориҷии Узбекистон гуфтанд, ки равобити Тошканду Душанбе дар як муддати кӯтоҳ ба таври чашмрас ва ба самти мусбат тағйир кардааст. Ин изҳорот рӯзи 16 ноябр, як рӯз баъди мулоқоти Содиқ Эмомӣ, сафири Тоҷикистон бо мақомҳои вазорати умури хориҷии Узбекистон баён шуд. ҷониби Тоҷикистон то ба ҳол шаҳр надодааст, ки дар ин мулоқот чӣ мавзӯъ баррасӣ гашт, аммо тарафи Узбекистон дар эъломияе гуфт, дар ин мулоқот масоили нишасти ояндаи гурӯҳи кории ду кишвар дар мавриди таъину аломатгузории марз баррасӣ шудааст. дар 20 соли ахир робитаҳои Тоҷикистон Узбекистон тадриҷан маҳдуд гардида, мизони додугирифти тиҷоратӣ ва иқтисодӣ низ ба $500 миллион оғози солҳои 2000 то ҳамагӣ $12 миллион дар соли 2015 коҳиш ёфта буд. Вале шуруъ аз охири соли 2016 додугирифти байни кишварҳо рӯ ба афзоиш ниҳод. бино ба омори расмӣ дар нимсолаи аввали соли равон ин ду кишвар ба маблағи тақрибан $250 миллион колу-моло додугирифт кардаанд. ахиран рӯзҳои фарҳанги ду кишвар дар Душанбеву Тошканд низ баргузор шуд.